салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Роналду чанде пеш дар як мусоҳибаи баҳсбарангез гуфта буд ки чемпионати Арабистони Саудӣ беҳтар аз Лигаи Яки Фаронса аст. баъдан ин гапҳои зиёде ба миён овард ва ҳатто кор то ҷое расид ки саҳифаи расмии чемпионати Фаронса ба ин андешаи Криштиану ҷавоб гардонид. хулас дар ин маврид ҳар кас назари худро дорад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба андешаи нафаре ки чанд сол дар Лигаи Яки Фаронса бозӣ кардааст. Неймар қаблан дар дастаи ПСЖ буд ва ӯ дар пайравӣ аз Роналду гуфт ки сатҳи чемпионати Арабистони Саудӣ рӯз то рӯз боло меравад ва гуфта метавонем ки феълан сатҳи он аз Лигаи Яки Фаронса болотар аст. Лигаи Яки Фаронса ҷанбаҳои мусбии худро дорад. чемпионати хеле пурқувват аст. ман он ҷо бозӣ кардам ва инро хуб медонам, аммо ҳоли ҳозир мебинам дар Арабистони Саудӣ футболбозон хеле хуб бозӣ мекунанд, гуфтааст Неймар. хулас намедонам шумо чӣ хел баҳо медиҳед, аммо ба назари ман чунин мерасад ки дастаҳои Дурманбулоқ ва Наврӯзбулоқ миёни худ баҳс доранд ки кадомаш зур аст. анаҳа Вирҷил ван Дайк ки воҳима мисле ки кору борҳояш дар Ливерпул хеле бад аст. замоне Ван Дайк тарсе ба қалби тамоми ҳамлагарони дастаҳои аврупоӣ буд. то ҳадде зур шуда буд ки дар маросими ҷоизаспории туби тиллоӣ Криштиану Роналдуро таҳқир сохта буд. акнун агентҳо ва атрофиёни ин футболбоз худашон дари дастаҳоро тақ-тақ мекунанд. хулас ҷониби ин футболбоз ба дастаи Реал Мадрид пешниҳоди ҳамкорӣ кардааст. онҳо хостанд одами худро бо пираҳани Реал Мадрид бубинанд, аммо Флорентино Перес гуфт ки инро дар хобатон мебинед. агенти Вирҷил ван Дайк расман ба Реал пешниҳоди харидорӣ кардааст, аммо ба иттилои як инсайдер Флорентино Перес бе ягон фикру мулоҳиза гуфтааст ки намешавад. ба хабари Перес ба хотири сину соли бозингар ин пешниҳодро рад кардааст. Вирҷил ван Дайк феълан 33 сола аст ва Реал қаблан аз дифогарони солхӯрдаи худ ки легендаҳои даста буданд ба осонӣ ҷудо шуда буд. Серхио Рамос, Икер Касиляс, Марсело ва дигарҳо ки барои Реал ҳамчун солхӯрда ба ҳисоб мерафтанд, аз ин даста бо ашкҳои шашқатор рафтанд. аз ин рӯ Ван Дайк шонсе барои Реал рафтан надорад. як касе нест ки худи Пересро барои сину сол аз президентӣ ҷавоб диҳад. пири хиратманд доди 77-солагиро пушти сар мекунад. пул ҳаст зиндагӣ ба қавле аз рӯи миллион, дигар чӣ дар кор Реал Мадрид. рав дар назди сандалӣ хоб рав. Винисиус Ҷуниор боз бо ҳамон ба истилоҳ харигариҳои худ сархати расонаҳои хабарист. дар бозии мавқуфшуда ба тими Валенсия бозингари Реал Винисиус Ҷуниор дар як фурсат дарвозабони дастаи ҳариф Столе Димитриевскиро ба қавле тела дод ва ба хотири ин корти сурх гирифт, аммо корти сурх охири муҷозот нашуд. кумитаи интизомии чемпионати Испания ба хулосае омаданд ки бозингари бразилиро аз ду бозии оянда маҳрум намоянд. дар ин баробар маблағи 600 евро ба футболбоз ва 700 евро ба дастаи Реал ҷарима пешбинӣ шуд. вини дар ду бозии ояндаи Реал ки муқобили дастаҳои Лас Палмас ва Валядолид аст ба майдон намебарояд. ин фақат дар чемпионати Испания. бозии ояндаи Реал ки дар суперҷоми Испания аст, Винисиус Ҷуниор дар бозӣ иштирок мекунад. хулас ҳамин хел хабарҳо аст ки яке аз сабабҳои туби тиллоиро нагирифтани ин бозингар ҳамин хислати на он қадар хуби футболбоз буд. дар ин ҷоиза қоидаҳои фейрплейро ҳам ба назар мегиранд. дар мо ин чизро ин хел мегӯянд: дафт кун, ӯ ко одами хуб нест. Дани Карвахал кай ба майдон мебарояд? ҳамин гуна суолҳо миёни мухлисони гаразмониҳо зиёд аст. онҳо фикр мекунанд ки феълан мавқеи заифи дастаи мазкур канори рости хатти дифои майдон аст ки он ҷо Дани Карвахал бозӣ мекунад. дар мавриди осеби ин футболбоз он қадар хабари хуб надорем. дифогари Реал Дани Карвахал ки ҳоло осеб дорад, ба зудӣ ба даста кӯмак карда наметавонад. оҳиста оҳиста худро барқарор карда истодааст, вале муҳлати барқарорӣ хеле дер арзёбӣ мешавад. ба иттилои The Athletic, Карвахал ҳанӯз имкони бозӣ кардан дар ин мавсимро дорад. Реал Мадрид умедвор аст ки Карвахал барои бозиҳои ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳои ФИФА дар тобистони соли 2025 комилан омода хоҳад шуд ва ҳамроҳи тим ба амрико хоҳад рафт. ёдовар мешавем ки Карвахал дар аввали моҳи октябр осеб бардошт. ӯ дар бозӣ зидди Вильяреал ҷароҳати ҷиддӣ бардошта буд. маврид ба зикр аст ки аз рӯи натиҷаи қуръакашии ҷоми ҷаҳонии клубҳо Реал Мадрид бо Ред Булл Залцбург, Ал-Ҳилол ва Пачука дар як гурӯҳ ҷойгир аст. то ин дам Карвахал осебаш хуб мешавад ки аммо муҳлати зиёди тамрин накардан дастаи Реалро нигарон кардааст.
ана ба хотири чи Перес 2 пой дар як мӯза мехоҳад Трент Александр Арнолдро харидорӣ созад. Реал фикр кардааст ки Арнолдро биёрад, Барселонаро мебурад. як бозингари Реалро ғайри Роналду мисол биёред ки дар дигар даста рафта дар сатҳи баланд бозӣ кардааст. Каземиро ба хотири лоиҳаи нави Манчестер Юнайтед ба Англия рафт ва ба ҷои рушд рӯ ба таназзул ниҳод. Хулас, акнун дигар карьера сӯхт. Бозингарони Юнайтед феълан дар бозори трансферӣ ба истилоҳ бозоргузар нестанд. Ягона ҷое ки нози ин гуна футболбозонро мебардорад, ин ё Арабистони Саудӣ аст, ё Амрико. Аз ин рӯ дастаи Ал-Наср ба хоҳиши Роналду ба шикори Каземиро баромад. ҳамин гуна хабарҳо нашр шуд ки Карлос Каземиро метавонад ки моҳи январ ба тими Ал-Насри Арабистони Саудӣ гузарад ва дигарбора ҳамдастаи Криштиану Роналду гардад. Ба гуфтаи рӯзноманигор Бен Джейкобс, ҳоло Каземиро барои гузариш ба Ал-Наср омодагӣ мебинад. Ба иттилои манбаъ, интиқоли ниммувватгар метавонад дар равзанаи интиқоли зимистона дар моҳи январ сурат гирад. Ёдовар мешавем ки дар мавсими ҷорӣ Каземиро дар 22 бозӣ дар ҳайати Манчестер Юнайтед дар тамоми мусобиқаҳо ширкат варзида 3 гол задааст ва тибқи маълумоти портали Трансфермаркт арзиши бозории футболбоз 12 миллион евро мебошад. 12 миллион евро барои шайхҳои араб 75 сомон аст. Карим Бензема кам-кам дар Арабистони Саудӣ мутобиқ мешавад ва баъди интиқоди зиёди мухлисони Ал-Иттиҳод одамгарӣ карданро ёд мегирад. Дар доираи бозиҳои даври чоракниҳоии ҷоми Арабистони Саудӣ, дастаҳои Ал-Ҳилол ва Ал-Иттиҳод ки классикои футболи арабӣ мегӯянд, ба ҳам омаданд. Вохӯрии дастаҳо дар шаҳри Риёз баргузор шуда ба фоидаи Ал-Иттиҳод анҷом ёфт. Дар қисми аввали бозӣ мо шоҳиди голи Карим Бензема дар дақиқаи 45 шудем, лекин он ҷо системаи ВАР голро бекор кард. дар нимаи дуюми бозӣ боз Бензема дар дақиқаи 63 гол зад ва ҳисобро дар вохӯрӣ кушод. дар дақиқаи 72 бозӣ Салим Алдоусарӣ ҳисобро баробар намуд. баъдан боз бозингарони Ал-Ҳилол гол заданд ки ин сари Бенземаро ба истилои вайрон кард. қариб монда буд Ал-Иттиҳод аз ин мусобиқа берун шавад, аммо Карим ҳамагӣ 6 дақиқаи дигар мондан то анҷоми бозӣ мисли фариштаи наҷот аз куҷое пайдо шуд ва ҳисобро баробар кард. ҳамин тавр дар зарбаҳои 11 метра дастаи Ал-Иттиҳод 1 бало карда ғалаба намуд. дастаи Ал-Ҳилол ки пурқувваттарин тими арабӣ ба ҳисоб меравад, хеле барвақт аз мусобиқа берун шуд. Карим Бензема медонад дар бозиҳои муҳим чӣ кор кардан дар кор аст. Ал-Ҳилол дар қиёс ба Манчестер Ситиву, Челсиву, ПСЖву Ливерпул дар назари Бензема кӯдак аст. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.